Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имзо навор якчанд намуд хона, замин, квартираҳои нав равон кардем ки мо қабул кардем ки пешкаштон кунем бо нархҳои арзон. ҳам заминҳои фурӯшӣ аз Душанбе ҳастае. Агар шумо ҳамчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуд реклама ки бошад, маромадро кунем, мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо навор аст хонаҳои арзон аз ноҳияи Фархор, аз шаҳри Душанбе, ай ноҳияи Рӯдакӣ, аз шаҳри Бохтар ва замини фурӯшӣ аз Душанбе ки аз наздикиҳои Корвонам замини арзон ҳастае ва дигар хонаҳои ҳавлигии заминӣ аз ноҳияҳои Тоҷикистон. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ қадр хонаҳо дар кор ҳастанд. мо дар видеои оянда ҷудо карда барои шумо пешкаш мекунем. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 164 сомони навор аз сар мекунем. маромад рафтем. якум хонаи фурӯшии назди ҳавлигии имрӯза аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Фархор, дар совхози Тор, дар Бунго, дар 50-солагии Гулшан гуфтага аст соҳибшон. ноҳияи Фархор, совхози Тор, яъне дар Бунго, ҳамин хел ном 50-солагӣ ва Гулшан. агар ягон маълумотош агар нафаҳмида бошен, занг зада аз соҳибашон пурсе. хона бениҳоят арзон ки срочно пул дар курае. ҳамагӣ 8 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 4 дар хона кардагӣ тайёр дӯстон ки як калидор, се тарафи хона маҳкам, баня, ҳоҷатхона, оғул, дарахтони мевадиҳанда, ангур дорад. дарахтош уже калон ҳастае ки ва чойлоби ангур, се тарафи хона маҳкам, хонаҳои нав сохт. хона аз бирун уже ҳамаш уже фасад задагӣ астае, паталок задагӣ астае, шкатур кардагӣ астае. фақат ами чиш мондагӣ астае, шпаклёвка мондагӣ астае. инашам кадам метиҳанд ва плинтизои болошам мечаспона метиҳанд ва паталокшам краска када метиҳанд. як калидори дароз 4 дар хона, се тарафаш маҳкам, об дар дуруни хона об ҳастае, наздикии канал дайёра ҳастае, мегӯяд обуш дар пешаш. ва дӯстони азиз, мактаб ва дигар намуд масҷид, мағозаҳо хай наздикӣ дае. ҳамин кадом мешавад мағозаҳо наздик, камтар мактаб бошад, мегӯяд камтар болотарак астае. мактаб, мағоза, масҷид ҳама чӣ дорад. ҳуҷҷатҳои хона 100% мегӯяд соҳибшон. хоб нархи хона мегӯяд бениҳоят, мегӯяд суб дар кори арзон мефурӯшад, мегӯяд 90 000 сомонӣ астае ки бо ҳамирам ягон суб муомила мекунанд. ошхона, баня, аловхона, оғул, дарахтони мевадиҳанда ҳама чӣ дорад. хонара шпаклёвка карда аз ҳисоби худашон метиҳанд. плинтузои бехшам мечаспонанд ва паталокшам краска карда қатӣ полош кати метиҳанд. хона дӯстони азиз, обши ҳамаш навсод берун уже фасад ҳамаш задагӣ тайёрае. хоб ин ҳамин рақамош аст. мегафон лайв якум мегафон, дуюми рақамошу номерои ватсап астае ки инашам кор мекунад. номери асия маромад занг занед. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ астае. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Фирдавсӣ, поёни Корвон, кӯчаи Гравзавод гуфтага астае соҳибшон. ҳамагӣ 2 сотиқ замин астае ки 3 дар хона кардагӣ тайёр, як калидор, як ошхона, баня, ҳоҷатхона дорад. ремонти хона хай хуба барои зиндагӣ 100% мешавад. поёни Корвон, кӯчаи Гравзавод, яъне ҳама чизҳои лозимӣ дар наздикиша давро задагӣ астае. об, свет ҳамаш қоидавӣ, обшум шароитҳои зиндагӣ дорад. телевизор консоль ҳам хел чом аст. агар ки мисол иша хай маслиҳат мекунед, нагуфтем ки метиҳа наметиҳа, инаша хитон мефаҳмед. нархи хона мега 190 тай бо камтар муомила мешавад ва ин ҳамин рақамошон рақамҳои вавилона кор мекунад. дигар маълумотша метавонед гирен. фақат одамони харидорро мегӯяд тамос гирам. дӯстони азиз, агар шумо дар ҳамин хел хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуд реклама ки бошад, маромад роя кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда мегузорем. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ астае. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Сино, дар тарафҳои Гипразем гуфтага астае, рӯпарои мактаби 91. сехонага квартира астае ки дар 6-ум ошӯна қарор дорад, 60 квадрати метрае. бо об, свет таъмин астае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, ремонтҳои беҳтарин дӯстони азиз ки ҳастае. дом мегӯяд 6 ошӯна астае, монолит, суроғаи аниқ, маҳаллаи Гипразем, рӯпарои мактаби 91, хай мағозаҳо, банкҳо ҳама чӣ дар наздикишае. хоб сехонага бадуни азиз дар 6-ум ошӯна нархаш 380 астае ки бо кадоме ки мегирад арзонтар ва муомила дорад. ин ҳамин рақамошон аст. мегафон кор мекунад.
ба кадоми шумо ки сехонага квартира лозим бошад марамат занг занед. нарша чӣ хеле гуфтам боз такрор мекунем шуто бифаҳмем 380 муомила дорад. дӯстони азиз, кадом намуди ки хона замин амин квартира ки ба шумо ки лозим бошад аз куҷое ки дар ко бошад дар комментари нависам мо ҷудо карда пешкаштон мекунем. чорум квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон ки аз шаҳри бухта шаҳри қурғонтепа дар ТЦ Кривойда. духонага квартира аст ки дар дуюм ошина қарор дорад 50 квадрати метр бо об свет ҳоҷатхона ошхона баня. хоб кӯчаи кайҳонавардон гуфтага аст Кривой дом об светош позитсияни аст хайр ремонтош средяне ки барои зиндагитон мешавад. инашам дар наздикиш мактаб хе чизо мағозаҳо ва дигар чизое ки барои зиндагӣ рафта омадан мисол лозим аст дар наздики шаҳр. нархи квартира мега 250 000 сомонӣ аст. хай бо инаша чанд арзон мекунам ки инаша тариқи телефон худатон маслиҳат мекунем. рақамҳои телефоншо белаи азизтон азиз ки марамат тамос гиред. дар комментария бисёр хоҳиш карданд ки аз шаҳри бухта ТЦ Кривой яъне ки квартира монем баҳри шумо закази кардагитон. шумо лайкотонам фаромӯш накунед ва силкаи навор дар ватсапи мо падилсаш кунед. панҷум хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дар тарафҳои деҳаи қиблаӣ гуфтага аст сари роҳ. дигар маълумотҳои пурраша аз соҳибашон мегирем. ҳамагӣ 6 сотиқ замин масоҳат дорад дӯстони азиз ки 3 дар хона фундаментош қатъи деволош бардоштагӣ аст. як калидор дорад об светш аст. хоб манали там дорад дӯстони азиз. хай хона обши проектҳои 2 ошона 3 ошона мешавад. уже якум ошонаш яъне ки қариб ки тайёр аст. дарунаш мегӯяд 50 квадрат мега соҳибшона михел навистиям. нархаш мега 85 000 сомонӣ аст. бо кадоме ки мегирад арзонтар мешавад. ҳуҷҷатам дорад. хоб ин ҳамин рақамҳошон аст мегафон кор мекунад ба кадоми шумо ки аз ноҳияи рӯдакии Ленинская деҳаи қиблаӣ ҳамин хел ки замин бо хонааш ки лозим бошад марамат тамос гиред. дӯстони азиз, чанд қайки тонистед маълумотшо фаҳмоде марамат худо занг занед. шашум квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино гуфтага аст дар гипразен пушти заправкаҳо яъне заправкада. духонага квартира аст ки дар 8-ум ошина қарор дорад лифт дорад кор мекунад 45 квадрати метр бо об свет таъмин аст. ошхона баня кухни яъне ки бисёр ашёҳои хона мегад меистад тёпли пол термис хована калидор хай балконшам ҳаст. тёпли пол кардага аст. ҳуҷҷатам дорад. хай квартира бо хай чизе ки хатеш метияни наша бо маслиҳат мекунем об светчам аст. нархаш 295 000 сомонӣ аст. хай муомилаша тариқи телефон ё ки аз назди квартира мекунем. соҳиби хона гуфтага аст одами коргарем илтимос мега беҳуда нороҳат накунад фақат барои одамони харидор. ашёҳои хона мега меистад. дӯстон азиз, хай ҳамин ашёҳош худаш хела сум места яъне ки чизи чораш хонаш местода. хоб рақамошон аст тисел марамат дигар маълумотша гирем. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. ҳафтум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар дачаҳои тангаӣ гуфтага аст соҳибшон. хоб ҳамагӣ 5 сотиқ замин масоҳат дорад ки дудар хона кардагӣ дӯстони азиз ки об светчам аст. ошхона баня гедаш маҳкам дар тирезаҳои нави пачка. хай хонаи навсохт аст ки уже барои зиндагӣ мегӯяд мешавад. ремонт дорад. хай на як дар хонаш дар тиреза дошта як таи дигаш хане надошта бо хай наша анихада мегирем. 5 сотиқ замин хоб дудар хона қатъи калидорош катӣ. боз баъзи хай дига қум санг ҳамин хел чизоам дошта. дастрош намегад мефурӯше бо нархи 145 000 сомонӣ ки бо арзон ам мешад. нархаш бениҳоят арзон. срош намегад пул дар кора. ба кадом тамошобинони сомонаи рахш даде тамошобинони видеои мо ҳаме ки хел хона ки лозим бошад марамат занг занед. нархаш арзон аст. рақамошон яъне мегафон аст дӯстони азиз. бо боқӣ монда маълумотша мегирем. кадом намуди реклама ки дошта бошед хонаи заминаи мошинаи квартираи роекен фурӯшда мегузорем. агар хонахар ки бошед дар комментари нависед чӣ хел хона ба шумо дар кор аст дар видеои оянда пешкаштон мекунем. мегзарем ба 8-ум замини фурӯшӣ.
ҳаштум замини фурӯшӣ ҳастад дӯстон ки аз сиратураи Душанбе. хоб замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар гравзавод гуфтагӣ аст, яъне ки поёни Корвон, райони Фидасӣ, кӯчаи гравзавод наздикии пеши Корвон. 3 сотиқ замин аст ки як дар хона хонача дорад, гирдаш полни худ маҳкамай, обсвет дар дурушай. гирди ванаш полни худ одамо зиндагӣ доранд ки дар иҷа уже дигар замини фурӯшӣ нестай. як дар хонаша метавонед ки шумо як ремонт карда, рангбор карда зиндагӣ кунед ва 3 сотиқи дигар замин. нархша мега 135 та мега, бо кадоме ки мегира арзон, муомилаи хубам дора, яъне ки арзонтарам мешавад. дар комментария бисёр шумо хоҳиш мекунед ки аз Душанбе замин аз дӯстони азиз, замин ёфтан қина, замин умуман нестай. инам қахай ёфтем ба шумо пешкаш кардем. кадоми шумо ки мехоҳед замин харидан, инамира рафта арзон кунед ва ҷоями замида ба дили худо хона карда, яъне бардорем. рақамошон ҳаста тисел кор мекунад, кадомитон накорем маромат занг занем. дӯстони азиз, лайкора фаромӯш накунед. бозам такрор шава, агар ки ягон реклама дошта бошем рӯй кунем ва дар имрӯза наварам хона ва заминҳои фурӯшӣ буд. То видеои оянда.